ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва кулли бинандагони канали Байтур ТВ. Хуш омадед дӯстон дар канали мо. Бародарони азиз, 10 марти соли 2026 ноҳияи Хувалинг, барф, вақти гали зардолу. Бародарони азиз, ина зардолу гал кай шербачаҳо барф зад. Аллоҳ хай худаш нигоҳ бидора. Ина барф, зардолу, бодом, чизе ки гал кард ба фикрам сарч мезана. -1 то сера хинаки доге. Барфан хушрӯза бо боридист. Ба дараҷаи сахт зиста ки